салом тамошобинони гиромӣ, барномаи навбатии маълумот аст манзури шумо. чун ҳар вақта дар ин намоиш шуморо бо далелҳои аҷиби олами набототу ҳайвонот ошно месозем. моро ҳамраҳ бошед. мурғи марҷон паррандаи маъмул буда ба оилаи фазанҳо шомил мешавад. ватани ин парранда амрикои шимолӣ ва марказӣ ба шумор рафта дар ҷангалзорон ҳаёт ба сар мебарад. мехоҳед атрофи ин парранда маълумоти бештар дошта бошед, пас бахши аввалро пайгирӣ кунед. мурғи марҷон дар амрикои марказӣ зиндагӣ карда ҳашарот ва тухми растаниҳоро истеъмол мекунад. мурғи марҷонро асосан барои гӯшташ парвариш мекунанд. гӯшти ин парранда бомазза ва парҳезӣ буда вазни миёнаи мурғи марҷони калонсол 7-20 килограммро ташкил медиҳад. дар як сол ҷинси модинаи ин мурғ 90-150 адад тухм мекунад. онҳо паррандагони қавӣ буда қодиранд дар масофаи кӯтоҳ парвоз кунанд, аммо усули асосии ҳаракаташон пиёдагардӣ аст. аввалин бор ин нави паррандаро дар мексика хонагӣ карда буданд. бо омадани аврупоиҳо ба ҷаҳони нав, мурғи марҷон зуд дар аврупо маъмул шуд. парҳояшро барои ороиш истифода мебурданд. парранда дар асри 16 ба ҳудуди аврупо ворид шуда ва дар ниҳоят дар тамоми қитъа паҳн гардид. он як ҷузъи ҷудонашавандаи таом ва фарҳанги аврупо аст. дар бисёр кишварҳо ба рамзи идҳо табдил ёфтааст. мурғҳои марҷон метавонанд садоҳои гуногунро ба вуҷуд оранд, мисли чир-чир, қат, гирьяҳои амиқ ва ҳатто ба мурғ монанд. ранги муйинаи он хокистарӣ, қаҳваранги торик, сафед, сиёҳ ва сурх мебошад. ҳисси зоиқаи парранда хеле хуб буда метавонад ба осонӣ ғизои солимро аз ғизои фарсуда фарқ кунад. парвариши мурғи марҷон мушкил аст. мурғи марҷоне ки дар муҳити табиӣ зиндагӣ мекунад, парвоз карда метавонад. ин мавҷуд метавонад бо суръати тақрибан 89 километр дар як соат парвоз кунад. афсона дар бораи он ки мурғи марҷон парвоз карда наметавонад аз он бармеояд ки бисёре аз навъҳои ин парранда ба монанди мурғи марҷони сафедпӯст воқеан парвоз намекунанд. мурғи марҷон инчунин қодир аст ки сари худро 360 дараҷа гардиш диҳад. аксарияти одамон бар он назаранд ки дар фасли тобистон мӯи сари инсон афзоиш меёбад, зеро дар ин фасл пӯсти сар аз нури офтоб витаминҳои лозимаро ба худ гирифта резиши мӯй кам мешавад. мехоҳед дақиқтар атрофи ин мавзӯъ маълумот дошта бошед, пас бахши навбатиро тамошо кунед. чӣ тавр одамон аз мӯи сари худ дар фасли гармо ғамхорӣ кунанд? пеш аз ҳама мӯйро аз нурҳои дурахшони ултрабунафш муҳофизат кардан зарур аст, зеро дар зери таъсири онҳо ранги мӯй пашмурда шуда худи мӯй хушк, борик ва заиф мегардад. аз ин рӯ ҳангоми дар гармӣ ба кӯча баромадан ҳатман кӯлоҳ ё ивазкунандаи онро пӯшед. аз маводи махсус аз офтоб муҳофизаткунанда истифода намоед. ба шарофати филтрҳои махсус он дар мӯй хусусияти муҳофизатӣ пайдо карда ба он дурахши табиӣ медиҳад. барои дуруст нигоҳбин кардани мӯи худ дар фасли гармо ба шумо шампунҳои махсус лозим аст. он бояд унсурҳои намнокунандаи витаминҳо, пантенол, равғанҳои эфирӣ дошта бошад. равғанҳои силикон дар нигоҳ доштани намнокии мӯй беҳамто мебошанд. кӯшиш кунед ки мӯйҳои худро бо оби ширгарм бишӯед, на бо оби гарм. тавсия дода мешавад ки худи шампунро бо оби хунук бишӯед. агар мӯйҳои шумо зуд равғанӣ шаванд, аз шампунҳои дорои компонентҳои табиӣ истифода намоед. яке аз воситаҳои муассир барои нигоҳбини мӯй дар тобистон дар шароити хона ин аз гиёҳҳо омода кардани лосьон аст. барои обҷӯшӣ гиёҳи гули линдер, баргҳои тус мувофиқанд. гиёҳҳои гуногун дар ҳама дорухонаҳо мавҷуданд. равғанҳои нигоҳбини мӯй сохтори мӯйро ҳифз ва барқарор мекунанд. равғани зағир обшавии амиқро таъмин месозад. бодом бо ноустуворӣ ва ҷудошавии мӯйҳо мубориза мебарад. шафтоло мӯйро то решааш ғизо дода талафоти мӯйро коҳиш медиҳад ва фолликулаҳои мӯйро мустаҳкам мекунад. маҳсулоти нигоҳбини мӯй бо равған осон аст ки онро бояд худатон омода созед. дар ин ҷо ниқобҳои шифобахш беҳамтоянд. як қошуқча равғани ҷожоба ва 2-3 қатра
равғани эфирии лаванда ё лимӯро бо ҳам омехта созед. Шарбати бодилинг бо 1 қошуқча равғани зайтун ва 1 қошуқча асал омехта намуда ин омехтаро ба пӯсти сар моледу печунед ва 30 дақиқа нигоҳ доред. Ин ниқоб мӯйро ба таври комил нарм карда онро идорашаванда ҳамвор ва дурахшон мекунад. барои ноил шудан ба ин таъсир дар як ҳафта 1-2 маротиба аз ин навъи ниқоб истифода баред. беҳтарин маҳсулоти нигоҳбини мӯй ҷурғод мебошад. он барои ҳама намудҳои мӯй аз ҷумла барои мӯйҳои мушкилтарин мувофиқ аст. 1 қошуқча ҷурғод, асал ва зардии тухмро бо ҳам омехта намоед. омехтаро ба пӯсти сар молед ва бо ангуштони худ маҳси сабук кунед. сарро бо халтачаи селофонӣ ва дастмол печонида ниқобро на камтар аз 1 соат гузоред. бо истифодаи зуд-зуди ин давои қувватбахшанда мӯй резишро қатъ намуда дурахши солим ва намуди ҷолиб пайдо мекунад. барои онҳое ки мӯйҳои равғанин доранд ин бозёфти бебаҳост. 2 қошуқча хокаи халдарро дар 50 мл оби гарм омехта намуда онро бо ҳаракатҳои маҳз ба решаҳои мӯй молед ва пас аз 10 дақиқа бо оби гарм шӯед. инчунин халдар на танҳо барои ғадудҳои равғанро ба эътидол меорад, балки яке аз унсурҳои фаъолкунандаи афзоиши мӯй низ мебошад. фаромӯш накунед ки ҳамаи ин равандҳо танҳо дар сурати натиҷаи дилхоҳ медиҳанд ки агар шумо онҳоро дар тӯли якчанд ҳафта мунтазам такрор кунед. бо фаро расидани фасли тобистон ҷисми инсон ба оби зиёд ниёз пайдо мекунад. барои пешгирӣ кардани беобшавии бадан ғизошиносон дар ин фасл бештар нӯшидани об ва тановули меваҳои тару тозаро тавсия медиҳанд. дар бахши ниҳоии барнома атрофи интихоби дурусти ғизо дар фасли тобистон маълумот медиҳем. дар вақтҳои муқаррарӣ меъёри нӯшидани об тақрибан 8 истакон дар як рӯз аст. дар фасли тобистон бошад миқдори онҳоро 2-3 истакон зиёд кардан лозим аст ва ин тақрибан 2-2,5 литр дар як рӯз мебошад. асосан пеш аз ташна шудан об бояд нӯшид. набояд ба хурд шуданидаҳон роҳ диҳем. инчунин муҳим аст ки меъёри обро зиёд накунед, махсусан барои одамони гирифтори бемориҳои дилу рагҳо, фарбеҳӣ, фишорбаландӣ ва мушкилоти гурдадошта. онҳо набояд моеъи зиёд нӯшанд. ба сифати нӯшокиҳои тобистона чойҳои гиёҳӣ, бободина ва тамашк ва компот аз меваҳои хушк низ мувофиқанд. беҳтар аст ки дар ин вақт аз нӯшокиҳои газдори ширин худдорӣ кунед, зеро онҳо ташнагии шуморо намешикананд ва ба саломатии шумо зарар доранд. истеъмоли чой ва қаҳва ба хушкшавии бадан мусоидат мекунад. сабзавоти мавсимӣ қисми беҳтарини анвои ғизои тобистон ба ҳисоб меравад. сабзавот ва гиёҳҳои тару тоза бояд қисми асосии парҳезии шумо бошанд. дар тобистон хӯрокҳоеро интихоб кунед ки дар онҳо сабзавот зиёд коркард нашаванд, аммо дар хотир доред ки бояд сабзавотро хело бодиққат шуст. онҳо миқдори зиёди витаминҳо, минералҳо, антиоксидантҳо ва нахи парҳезӣ доранд. ҳама намуди гиёҳ анвои хӯрокро пурра хоҳад кард. ба хӯришҳои сабуке ки бо равғани зайтун, қаймоқ ё йогурти худсохт тайёр карда шудаанд, рӯ биёред. мева ва бутамеваҳо дорои бисёр витаминҳои зарурӣ ва антиоксидантҳо мебошанд. ангур, қулфинай, тамашк, зардолу, олу, шафтолу, нок, харбуза ва ғайра барои наҳорӣ ё ғизои нисфирӯзии шумо ба таври комил муфид буда ҳазмашон осон аст. инҳо шириниҳои табиӣ ҳастанд ки ширинии пухташуда ба тортҳоро иваз мекунанд. миқдори шириниҳои сунъиро кам кунед ё онҳоро комилан хориҷ кунед. беҳтараш аз ғизои табиӣ лаззат баред. агар парҳез тақрибан 2000 калория бошад, пас шумо метавонед на бештар аз 50 грамм шакар истеъмол кунед. умуман парҳез бояд ба истеъмоли энергияи шумо мувофиқат кунад. сафеда ва протеинҳое ки аз гӯшт ва моҳӣ мегирем ҷузъи муҳими парҳези мо мебошанд. маҳсулоти шириро дар фасли тобистон истеъмол кардан беҳтар аст. парҳезшиносон тавсия медиҳанд ки ҳар рӯз маҳсулоти ширии ферментшуда истеъмол кунед, аммо дар хотир доред ки маҳсулоти ширӣ дар ҳавои гарм тез вайрон мешавад. аз ин рӯ қоидаҳои нигоҳдориро хуб риоя кунед ва маҳсулоти истифодашударо назорат кунед. дар
фасли тобистон реҷаи ғизохӯрӣ аксар вақт соати 7, хӯроки нисфирӯзӣ тақрибан соати 12:01 ва хӯроки шом на дертар аз соати 18:19 мебошад. дар хотир доред ки хӯроки охирин бояд на дертар аз 2 соат пеш аз хоб бошад. ҳарчанд вақте ба барномаи мо ҷудо шуда тамом шуда бошад ҳам, вале бо шумо хайрхуш намекунем, зеро барномаҳои дигари шабакаи мо ҳанӯз дар пешанд. Бо барномаҳои илмиву дидании телевизиони Илм ва табиат бимонед. То наздиктарин дидор, хайр.